рӯзи марди паҳлавон сурате ба суроғи мо расид ва аз барномаҳои шабакаи телевизионии варзиш бо лаҳни шукромез, самимию диловез ҳарф зад ва иқрор омад ки худ низ замоне дар маъракаҳои мардумӣ гӯштӣ мегирифт. дар аввал ангуштам ки мақсадаш барномае таҳия кардан дар бораи худи ӯст, аммо ба зудтарин фурсат дар ҷараёни суҳбат ин пиндори маро ботил баровард ва писарбачаи хориқулодаеро саною сито хонду таъкид намуд ки довталаби шомил шудан ба китоби рекордҳои Гиннес аст, чаро ки бидуни танаффус метавонад бештар аз 10 000 карат аз замин бозуфишорӣ кунад. вале иқрору исрори ӯ маро як кам ба шубҳа овард. аммо амаки назарашро дар ин бора на танҳо тағйир надод, балки баҳри гуштови мо Эмом Ҳусайнро ба телевизиони варзиш овард. дар ҳузури мо ин паҳлавонбачаи 7-солаи бенадиди рӯинтану қавибозу чун ҳунарашро намуд, аҳли кормандони симоро дар шигифт афканд ва Назар Буракови ба қавли хайрхоҳу миёнҷӣ, саҳеҳтараш қосиду мунодии товотови бесобиқаи ин бачаи муштоқи варзиш хоҳиш кард то бидуни лофу газофи дуруғин ӯро ба аҳли ҷомеа ошно созему таваҷҷӯҳи донистакорони тарбияи ҷисмонии дуньёро ба сӯяш ихтисос диҳем. воқеан ҳам ини таҳияи барномаи вижа дар бораи қаҳрамони навбатии худ сари суҳбату муколама бо кардакорони риштаи варзиш ва коршиносон нишастем, онҳо иқрор омаданд ки то ҳанӯз дар ин ҳунар ҳамтою ҳамовардеро марди ӯ дар ҷаҳон нашнидаем. инак бо як ҷаҳон ифтихор, барномаи навбатии ифтихор бо зикру манзури Эмом Ҳусайн тақдими шумо бинандагони азиз, то худ қазоват кунед ки модари тоҷику сарзамини мардхези бароманди Тоҷикистон чӣ гуна паҳлавононеро метавонад ба дуньё эҳдо кунад. این پهلوان افتخار ملت است، افتخار تمام جهانیان میشه. خداخواه اگر در کتاب گینس نامنویس شوند ممکن که 20 سال نام این در کتاب گینس میمونه. برای همین کاری ساحه‌ای است، ساحه‌ی ورزش باید بسیار کوشش کنند. گنج در ویران‌ها است. تمام پهلوانان تاجیک، تمام امروز کسی که بیرق برداشته است، همه اینا در ویران‌ها تولد شدند. эмом ҳусайну эмом ҳасан ҳарду бародарони дугониканд. онҳо дар дабистони рақами 166 деҳаи болошаҳри ҷамоати деҳоти гулистони ноҳияи рӯдакӣ ҳанӯз дар синфи якум таҳсил мекунанд. омӯзгорони ин тадрисгоҳ аз таҳсилу хониши хушу хуби бародарони тавъамон, ба вижа қаҳрамони қиссаи мо Эмом Ҳусайн, бо изҳори қаноатмандӣ ёд намуданд ва ба ҷиҳати таълиму тарбияву одобу хулқу хӯи накӯшон дар симои эшон тимсоли беҳин фарзандони дабистонро мебинанд. аз боза ки Эмом Ҳусайну бародараш дар ин даргоҳ ба таълиму тадрис фаро гирифта шуданд, на ки як ҳамсолонаш ва омӯзгорону хонандагони мактаби рақами 166, лобал ҷамъи бошандагони ин деҳу диёру дару дуд ба истеъдоди худододи Эмом Ҳусайн қоиланду таслим. як тан аз омӯзгорони мактаб ӯро то бас гуфтан ситуда ҳадсу фол мезад ки дар сурати тарбияи дурусташ қаҳрамони ҷаҳон хоҳад шуд. бино ба қавли ин бонуи сабақомӯзи шогирдон, дар ҳалқаи хонандагон Эмом Ҳусайн аз эҳтирому эътибори хосе бархурдор буда, дӯстони зиёдеро низ чун ҷозибаи оҳанрабо ба сӯи худ мекашад. сарвари Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон 100 сол зинда бошад ва вақти мо бачагон. Эмом Ҳусайн хонандаи фаъол мебошад, дониши хуб дорад, хондан, навиштан, сари вақт ба мактаб ҳозир мешавад ва дар корҳои ҷамъиятӣ хурдакакам бошад ҳозир аст. дар дарсҳои варзиш бениҳоят фаъол аст, дӯст медорад дарси варзишро ва ба ин хурдакакӣ худаш нигоҳ накарда ӯ на камтар аз 8000
арҷуманӣ мегем, арҷуманӣ мекунад ва дар дигар машқҳои гимнастикӣ фаъолона иштирок мекунад ва боиси ифтихор аст ки чунин хонанда дар муассисаи мо таҳсил мекунад ва ҳама хонандагон хурду калони ҳамин муассиса ӯро ба хурдакакӣ аҳамият надода нигоҳ накарда эҳтиромаш мекунанд. дар мактаб хай вақте ки падар модарро даъват мекунанд барои маҷлис мерам, хай мегӯянд ки имом ҳусайн амихай бачаи фаъолай, бачаи хубай. нисбат ба имом ҳусайн, имом ҳасан писари оломтабиатай. زنده باش ای وطن تاجیکستانی آزاد من. дар саҳни ҳавлии мактаб ҳини танаффуси калон имом ҳусайну ҷӯраҳояш бо ҳам дар олами рангину рӯшани беғаши бачагӣ саргарми даводаву паропаранду фориғ аз бешуками рӯзгор. موقع از زنگی برآمد فوتبال میکنیم، سرکنکان میکنیم، فقط در فوتبال گل میزنم. раҷаб умаров падари ин паҳлавон рӯзгорашро бо пулу пайсаи мусофиркашонӣ сарбанок таъмин мекунад. ҳар субҳ бо мошини сабукрави ба масал тангемаш ки хеле фарсуда асту носоз дар хатсайри ғайрирасмии деҳаи болошаҳр маҳаллаи аманал хидмати мардумро адо мекунад. имом ҳусайну имом ҳасан фарзандони кинҷагии ин хонаводаанд ки рӯзгори соддаеро ба сар мебаранду ба додаву ёфтаи тақдир қаноат доранд. аз онҳо бузургтар 6 духтари дигари ба ҷон баробарро низ парвариш медиҳанд. ӯ мунтазаму муназзам даст рӯи дил мегузораду шукронаи парвардигорро ба ҷо меорад ки дар дами миёнасолию миёнаҳолӣ ки ду ширбачаро барош раво шумурд то дилгарми зиндагӣ бошад. агарчи дар таъмини ризқу рӯзӣ дасти кам дорад, аммо ба ҷиҳати толеи худро фарди фарзона мешумораду мегӯяд назари худо дар пастист. мегуфт мудом қиблагоҳам ки ҳамакнун инро дар таҷрибаи рӯзгори худ бо чашми сар дидаму озмудам. зиёда аз 5 сол 6 сол шид дар ҳамин ронанда ҳастам, мусофиркаш. як рӯз кору як рӯз истироҳат, чунки мошин бисёр аст. смена кардагӣ як рӯз кору як рӯз истироҳат, нақша ба ҳамаш нақша кашидагӣ ба шумо хати ҳамин хел кор медорад. зиндагиам хаяки зиндагиам мегзарад, зиндагӣ хоб боша хо набоша мегзараду як рӯз кор менам, ҳамин як рӯз чизе ёфтагӣ ба ҳамроҳи ҳамон писарбача бо гашту гар кардаву бо дар ҷои ягон маросими гӯштин мешавад, мисол ягон наврӯзӣ мешавад, ҳамин як рӯзи кор кардагиам мо илоҷ карда ки ҳамин бо мошинпулӣ карда ба ӯ тарафо рафта тамошо карда ин бачаака тамошо дода бо гашта биёрем. инами хел рӯзгор ҳамита рафтааста. волидайнаш қисса мекунанд ки имом ҳусайн ҳанӯз дар уғоте ки нав ба 30 солагӣ пониҳод аз худ чун як бачаи назаркарда дарак дод, чаро ки бо кирду кораш, ҳаракату пайкораш ва амалу аъмолаш соҳибистеъдоду одамизодаи фавқулода буданашро бо аломатҳои маъмулу мушаххас манзур мекард. магарам гӯши ӯ аз панди пиндории бузургон бод ёфта буд ки саҳаргоҳон пеш аз ситораи субҳ рахти роҳати хобашро тарк гуфта ба тамрину тарбияи бадан майл меварзид. раҷаб умар, яъне ки имом ҳусайнро падар, аз мушоҳидаи марвориди хонаводааш курта гӯшт мегирифту ба дил мегуфт ӯ раҳнаварди хастагинопазири роҳи варзишу тарбияи ҷисмонӣ ки ҳаст, бидуни шакку тардид ҷони дар ҷуволашро то кӯи мақсуд хоҳад бурд. машқи бадану варзиш чист? раҷаб умар худ пухта медонад, чаро ки дар ин бахш таҷрибасудаю зиндагӣ озмуда мебошад. ман худ ба варзиш сару кор дорам. турник хонада, гир, штанг, ҳамаи намуди варзишӣ ҳаст. ҳар паго аз хоб хеста акамтар барои саломатӣ варзиш мекунем, обу тоби баданро. ки ин бача 3 сола буд,
هر باری که من سر کار میگیرم با مشق این پیش مرا اومده همون چیزایی که من چی مینم ایرم تلاشی همه بازی مینم و من با خود فکر کردم که با فکر من که اکسین سال ما هم با جای رسیده است نوبت به این و ما هر روز با این سر کار کردیم روز یکم جمعی سنجش ما گذاروندم که گفتم که این همین نموده جمعی میگن که بیا چند تا میزنی روز یکم کرد 40 تا 50 تا رفتن گرفت من گفتم که بس با پگاه با میسنجیم پگاه با سنجیم با 20 تا زیاد رفت پگاه دیگرش همه خیل تا 11,000 عدد یمی رفتگی. дар ибтидо имом ҳусайну бародараш имом ҳасанро макону майдони машқашон саҳни ҳавлии падарӣ буду бас чун сол меафзуданд шӯру шавқашон вусъату иртифои фаротареро тақозо мекард ва мезаданд худро ба дашту саҳрову раҳу рӯ баҳри пӯяварию пиёдаравию раҳпаймоии тадриҷӣ ин ҳама талошу тараддудҳо ва кирду карашмаҳои варзишосо дар фурсату фосилаи кӯтоҳ ин қаҳрамони қиссаи моро ки ба ҷиҳати бадан хеле лоғар менамуд водори амалҳои ғайриоддии бузуфишорӣ ё ба истилоҳи дар забони русӣ маъмули атжуманӣ мекарду таваҷҷӯҳи аҳли хонаводаро ба сӯи худ ихтисос медод дар сари машқу мушакафзоиҳо тову талошу тамринҳо ӯ танҳо 50-100 бор бозуфишорӣ мекард вале ноқаноатманд аз худ ба қасди бештар намудани нишондодҳояш дар ин самту сӯ мекӯшид. من از سن 3 سالگی مشق شروع کردم. من مشق میکردم، تورنی میکردم، ارجمانی میزدم، میدویدم، همطوری ورزش رو میکردم. من یکم بار 50 ارجمانی کردم. بعد همه خیلی آسته بالا رفتن گرفتم. من زیاده با استاد من 1000 تا 2000 3000 قبول رفتن گرفتم. زیاده از 10,000 میکنم ارجمانی. модари имом ҳусайн асло сари сӯзишу ёрӣ ба ин кирду карашмаи ҷигарбандаш надошт ба виҷа чун мушоҳиди бозшумории бевоситаи бозуфишории бачаи баландиқболаш будию бубурдӣ ки нишондодаш дар як ҳаракати билофосила то 6-8 ҳазорро ба таркиб дошт модар ангушт ки як лахтаки қалбашро гургони ҳори чуну чароҳо ба дандон кандан доранд модар аст охир ва дар баробари фарзандаш на ғалатам балки ба маротиб бештар аз ӯ азият мекашиду сокиту хомӯш бо дидаи маҳзунаш ба тарки машқ мехонд имом ҳусайнро агарчи бо ғаризаи табиӣ кайҳо фаҳму фаросат карда буд ки дидани хуршедро дар шаб таманно мекунад. فرزندان من بعدی 6 دختر به دنیا آمدن سال 2010 9 می امام حسین از طفلیش پسری شوخ طبیعت بود امام حسن پسری آرام طبیعت وقتی که ما هم دیدیم امام حسین با ورزش شغل داره با او پدرش سر و کار گرفت همراهش تمرین کرد. аз хонаи падарӣ ки дар деҳаи болошаҳри ноҳияи рӯдакӣ воқеъ мебошад имом ҳусайн ҳар субҳро ҳамроҳи падараш бо гузораи ҷодаи рӯ ба фаро дар ҳоли дави тадриҷӣ гузаро мекунад ки на камтар аз 14 километрро ташкил медиҳад ӯву падар тақрибан 2-3 соатро ба давидан мебахшанд чун аз маҳаллаи болошаҳр дур мешаванду то деҳаи мағмуруд мерасанд имом ҳусайни варзишкори ҳавасхоҳ деру дуру дароз дида медиҳад то манзили зисти худ ки ҳамакнун дар зеҳну зикри ӯ ба масал ба поиншаҳр бадал гардидааст ки аз ин эҳсос дилаш мешукуфад ва шояд дар ин лаҳзаҳои бекарони нишодмандиҳо ӯ шӯёдаш то тахти баланди қаҳрамониҳо кӯч мекашад нишондоди охирини ӯро қиблагоҳаш дар давидан дар дафтари сабтҳои инфиродӣ 14500 метр рақам зад раҷаб иқрор омад ки ҷигарбандаш аз такоғоз то таканҷом ки давидани билофосила аст
шалпариро тамоман эҳсос намекунад. ҳар пагоҳ ба аманал омада, аманал то тепаи Самарқанда 5 километр, ҳамон ҷое ки мо чикардагӣ санҷидагӣ 5 километр, ҳар як рӯз баъд 5 километр медава. як рӯз машқ, як рӯз давидан, як рӯз машқ бо як рӯз аҷмани ҳамин хел то 14.5 километр давиданша ман шоҳид метавам пешпеши мошин. ман мошин рондаму ин пешпеши мошин давидааст. ما هر ساعت 5 قطعاتم می‌خریدیم لباس رو نمی‌پوشیم و تا ماشین زدیم که تا امانت میره امانت تا مخمور تمام دویم 8 کیلومتر سر کردم تا 6 کیلومتر 7 کیلومتر هم که دردیم رفتم. خیلی همچون مادر بچه‌اش می‌خوام می‌بینم همه کار را باوریم نمیاد. کسی از پیش نبینه باور نمیکنه که خو همین کار توغریه. یکی وقتی بچه‌اش میخواد بینم با حقیقتا باوری حاصل میکنه. با یک روز دیگه سنجی گذروندیم. همون راستی همون مغازینی که 5 کیلومتر مغازین حاجی ایجیبک تا همونجا را دویدیم. من ماشینم من کردم داشتم که اشاره کرد که نبست. دویده ایستاده حرکت کرد. با ما ماشین راندن گرفتیم. این رفتن گرفت پیش ماشین. تا همون مغمرود میگن 14.5 کیلومتره. تا مغمرود دوید. تا تیزده هم میونه دوید. ҳини машқҳои пагоҳи рӯзӣ ки мардуми маҳаллӣ падарро савораи тамғаи тангему писари хурдсоли ӯро саргарми давидан ба масофаи тавил мебинанд, дар ҳоли шигифту ҳайратзадагӣ ту гуфтӣ падари бераҳму бешафқатро ба инсофу адолату ҳадшиносӣ даъват мекунанд то даст аз шиканҷаи фарзандаш баркашад. қиблагоҳи имом ҳусайн ҷуз як табассуми малеҳ дар баробари онҳо вокуниши дигареро раво намешуморад, чаро ки онҳо дар шумори роздонону аҳли фаҳми дурусти масъалаву моҷарои марбути хонаводагӣ намебошанд. эсгоҳи ҳами охироне ки ҳамун ҷои мошино бо одамо ҷамъ мешаванд бо ба кор мебиянд ба бачаҳо ҳамунҷа дидан гуфтан ӯ поино гармтара дар уҷа бачара намед дав канава и боло и ханаки салқини овардим. ба ман гуфтан ки и ҷоҳо давидагӣ нест, ай аманал то ҳамин ҷоро давид. ҳайрон шуданд, бовар накарданд. дар миёни мушоҳидон нафарони хайрхоҳу воқифи ҳолу фол низ ҳастанд ки ҳарфҳои ҷонбахшою насиҳатҳои нерӯфизоро дариғ намедоранд. лекин бародарое ки ҳамроҳи мо ронанда ҳастанд, шафёр акай аъзам бо як тариқа абдо, ҳамино ки дидан ё дарҳол боваришон омад ки ин рост аст. ягон шаку шубҳа дар ин чи нест. ин корои бачаҳара ҳар рӯз мо мебинем давша. ин қонунҳои ирсӣ ҳам дорад паҳлавони имом ҳусайн. падараш ҳам дар солҳои мактабхониш чанд бор дар газетаи ноҳиявӣ чӣ карданаш сабт кардагӣ ҳастанд. агар дар авлод набошад намешавад. ин паҳлавон ирсӣ дорад дар аҷдодаш. манзили зисти фақиронаи Раҷаб Умаров соли қабл ба коми оташ рафт. дар ҳалқаи сӯхтор рафтодани зистгоҳаш то ҳанӯз муаммоест сарбаставу нокушоданӣ. дар ин ҳодисаи мудҳиш ҳам кадхудои хонадон шукрона мекунад ки касе аз аҳли байташ иллату осебу газан надид. гӯшаи осоишу амну зисти сарвари хонадон ба коми аждари оташ фурӯ рафта бошад ҳам ӯ онро тадбиру таъмири дигар намуда ба таҳту сарои машқу тамрини ҷигарбандонаш табдил додан ёристу то ҷои тавон шароити муҳайё сохт. қаҳрамони мо ба ҳар вақту фурсате ки фароҳам аст дар ин толори сарду тира ба машқи бадану варзишҳои гуногун рӯ меораду маҳорату малакаашро сайқал медиҳад. وقتی که از خواب میخیزد امو راست جای مشقش میآید
با مشقش مشغول میشود. وقت جدا میکنه با برای مکتب پیش از امام حسن تیار میشه برای مکتب رفتنش. истеъдоди фитрӣ ба гоҳе ки бо машқу тамрини мунтазаму муназзам тавъам меояд, самарааш ҷондорӯи дармонбахш аст. ин ҳақиқати бидуни баҳсро дар зиндагии хоксоронаву саҳлу соддаи хонадони имом ҳусайн бори дигар мушоҳида намудем. ба рағми ҳама нобасомониҳои зиндагӣ ӯ тавониста ки натиҷаи варзишии худро то ба сатҳи нишондоди бесобиқаю бенадид боло бибарад, ки феълан он 11 000 болофишории бидуни фосиларо ба таркиб дорад ва онро хоҳари бузургаш Ганҷина таи беш аз 6 соат дона донаю хат ба хат дар авроқи дафтари дарсияш сабт сохтааст. من روز شاهد آن گشتم که او زیاده از 10,000 ارجمندی زد و من خواستم که باری دیگر سنجم و او دید که من دیدم که او زیاده 11,000 ارجمندی میزنه و من هر یک آن را با دقت حساب میکنم و یا من هر یک مینوس یعنی که پلوسه که در اینجا میگذارم آن علامت جمعی که در اینجا میگذارم آن یعنی که برابر 100 را دارد. از همین سبب ما شاهد آن گشتیم که او یعنی که میتواند که با کتاب های رکورد گینس داخل شود. از همین سبب ما خواستیم که او را یعنی که تمامی دولت شناسند که یعنی که پسر بچه تاجیک چنین تاجیکستانی ما هم چنین ورزشکاران را دارند. ما در خانه بودیم قطعه پایین گنجینم من سینپا بودم که من ارجمه میکنم تو پنجه بکش من میکنم به قطعه اپا میساو کرد من 11,000 ارجمندی کردم. اولا هیچ کس باور نمیکرد از جمله خودی بنده هم وقتی که یک بار در خانه شو مهمان شدیم منم باور نمیکردم که 8,000 ممکنه چی کردن. لیکن در من شاهد بودم در 4 ساعت 20 دقیقه 8,000 ارجمندی کردند. همه در حیرت هستند. وقتی که در باغ ایران با نوار گرفتنش پهلوانای زیادی در اونجا بودند. هیچ کس باور نمیکرد که همین خیلی 1,000 یا که 1,500 ارجمندی کرده میشود. لیکن در حقیقت نشان داد که کردن میشده است. дар гузораи чанд рӯзи сабту таҳияи барномаи ифтихор перомони кору пайкору рӯзгори як навраси ҷодаи варзиш яъне ки имом ҳусайн ҳайати эҷодии барнома тасмим гирифтему қарор кардем то ба макони паймудаи қаҳрамонамон шаршараи софу мусаффо ки болотар аз деҳаи мағмуруди ноҳияи рӯдакӣ ҷойгир аст роҳ паймоему ин маконро чун далели мӯътамади гуфтаҳоямон бо чашми дурбини хушбину тезбини дастгоҳи наворбардорӣ тасвир созему ба манзури бинанда инъикос ва тариқи тамғаи ба истилоҳ тангеми амаки умар яъне имом ҳусайнро падар масофаи бештар аз 15 километрро пушти сар гузошта ба ин макони зебову дилосо ки вижагиҳои зебоиву дилрабоиашро ба гуфти шоҳидон дар фасли баҳор метавон бештар бо чашми сар диду роҳату ҳаловат бурд расидем. дар нигоҳи аввал хуса дар фасли поиз ба назар чунин намудор мешавад ки ба ин макон дар гузораи 1 сол гузари касе науфтад, аммо ин манзараи рангини дар дили табиат чун нигини пурҷило дурахшону дилрабо яке аз мавзеъҳои овозадору ҷои истироҳату фароғат дар фасли тобистон будааст. мо дар беҳтарин ҷои тамошобоби тоҷикистон деҳаи мағмуруд дар шаршараи деҳаи мағмуруд навора гирифтем ки паҳлавон то ҳамин ҷора медавад гоҳ рӯзо ва ҳамун 14,5 километре ки давидааст ан ҳамин ҷо аст 14,5 километр аз ҳамон аманал то ҳамин ҷора. آخران باری دایدگیم 14 کیلومتر شد.
ҳунару истеъдоди эмом ҳусайн зинҳор бо бозуфишорӣ тамомӣ надорад. лобал ӯ миёни ҳамсолони хеш ва аз худ ҳам бачаҳои калонтар дар намудҳои шиноварию гӯштагирӣ ва мушзанию дастозмоӣ нодир асту бемисол. ба гуфти падараш эмом ҳусайн серҳаракат асту пуртакопӯ ва ҳеҷ гоҳ ба коре иктифо намекунад. بغض ارزمانی با آبازی میتونم گروشم میزنم شتنگ میکنم گیر میبردارم توری میکنم بروس میکنم آبازی میکنم همه ورزش‌ها رو میکنم. роҳе ки ӯ мепаймояд душвор асту сангин, вале ҳар пуштае ки пушти сар мешавад хушмазза буваду ширин. самараи заҳматашро ин варзишгари муқтадири навхоста аллакай эҳсос намуд, чаро ки ба ифтихораш дар маркази ноҳияи рӯдакӣ ҳамоиши муҳташаму муҷаллои ороста гардид, ки сарфолест аз ояндаи ин фарзанди фарзонаи миллату меҳани тоҷик. чорабинии муҳташами мазкур рӯзи 7 декабри соли 2017 аз ҷониби мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи рӯдакӣ дар қасри фарҳанги ба номи Кароматулло Қурбонов таҳти унвони эмом Ҳусайн Умаров довталаб ба рекордҳои Гиннес бо шукӯҳу шаҳомати хоса гузаронида шуд. толори пур аз ҷавонон роҳбарияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи рӯдакӣ, намояндаи кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, инчунин варзишгарону рӯзноманигорон шоҳиди бозуфишории эмом Ҳусайни хурдсол шуда ба маҳорати варзишӣ ва идроки қавии ӯ офарин хонданд. امام حسین میخواهد که خودش رو در کتاب گینس نشان دهد و ناحیه رودکی هم فهمیدن که همین خیلی فرزند در ناحیه ما زندگی مینه بردن در ناحیه با یک احترام بلند به نوار گرفتن و بعضی توفه هاش دارن، نه که این بالاتر از ناحیه هست. این باید در سطح ریسپوبلیکا تمام مردم باید کوشش کنند که یک فرزند ما هم در کتاب گینس نامنویس شود. ما یک در کتاب گینس داریم، پرچم ملی، و آینده خدا خواهد که امام حسین هم در کتاب گینس نامنویس میشود. мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи рӯдакӣ ва кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи мазкур эмом Ҳусайн Умаровро бо диплому мукофотҳои арзишманд қадрдонӣ карданд. дар чорабине ки ба ҳамин наздикӣ чорабине гузашт, тӯҳфаҳо мошини ҷомъашавӣ аз тарафи ҳукумати ноҳияи рӯдакӣ, баъд як тӯҳфаи дига аз тарафи ҳизби демократии халқи тоҷикистон, якта телевизори японст ки бо ифтихорномаҳо бисёр қадрдонӣ шуданд. من گوشتین رو نقض میبینم. من میخواهم من لنگ چمپیونای جهان میخواهم شوم. دلشاد نظرов رسول بقیف بهروز خواجه زاده نگیر همین ورزشگاه ها میخواهند که پرچمبرداری ملت تاجیکستان شود. هر یک مادر میخواهد که فرزندش پرچمبردار ملت باشد. من هم همچون یک مادر آرزو دارم که پسرم در آینده پرچمبردار ملت تاجیک باشد. дар симои эмом ҳусайни навраси пурҳаваси шаҳидову гирифтору гарояндаи пешаи паймуда чӣ коршиносону чӣ волидонаш ояндаи дурахшону як паҳлавони daстону қаҳрамони ҷаҳонро мебинанд ва ин ҳама талошу такопуву тараддудҳои имрӯзаи ӯ таҷассумгару шаҳодатгари ҳамин бовариву гуфтаҳоро дар худ ғунҷонида, ки ту гуфтӣ ин бачаи бағайрат на танҳо умеду орзуи як деҳаи болошаҳри ноҳияи рӯдакӣ, лобал тамоми Тоҷикистон аст. La noche en la que te suplico que no salga el sol.